парвандаи ҷиноятӣ дар нисбати ман бо дастрасии моддаи 340 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз шудааст. Тафтиши пешакии ин парвандаро аз моҳи апрел то моҳи июл раёсати амнияти шаҳри Душанбе пеш бурд ва баъди анҷоми парванда онро ба прокуратури шаҳри Душанбе фиристод, ки ҳоло намояндаи ин мақомот дар суд ба сифати айдоваркунандаи давлатӣ иштирок дорад. Ба иддаои мақомот ман соли 1989 бо кӯмаки падарам Шодравон Гулмуродзода пайванди Гулмурод аз бахши сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандии ноҳияи Рӯдакӣ барои худам шаҳодатномаи таваллуд дастрас кардам, ки он қалбакӣ будааст. Вале агар моҳияти парвандаро баррасӣ кунем, чунин хулоса ҳосил мешавад, ки маро барои одам будан ба суд кашиданд. Умедворам, ки мурофиа холисона сурат мегирад ва ҳукми ниҳоӣ низ одилона хоҳад буд.